шуруъ аз 14 марти соли ҷорӣ аз тарафи ширкати ҳавопаймоии Somon Air парвозҳо дар масири Душанбе Бишкек дубора бароҳ монда шуд. иқдоми мазкур бо ташаббуси сарони давлатҳои ду кишвари дӯсту ҳамсоя, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров роҳандозӣ гардид. ҳамкоронамон Муҳаммад Иқболи Абдулмаҷид ва Рустами Пирмуҳаммад мусофирони нахустинро дар масири ҳавоии Душанбе Бишкек ҳамроҳӣ намуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе парвози нахустини хатсайри барқароршудаи Душанбе Бишкек Душанбе бо иштироки намояндагони васоити ахбори омма, ташкилоту корхонаҳои гуногун ва меҳмонон роҳандозӣ шуд. дар маросими парвози аввалини ҳавопаймо дар ин масир масъулони мақомоти авиатсионӣ, намояндагони сафорати Қирғизистон дар Тоҷикистон, роҳбарони ширкатҳои ҳавопаймоӣ ва намояндагони дигар сохторҳои дахлдор ҳузур доштанд. таъкид гардид ки дубора фаъол шудани ин хатсайр дар рушди муносибатҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ ва фарҳангии ду кишвар нақши муҳим мебозад. боиси хушнудист ки пешопеши ҷашнгирии наврӯзи байналмилалӣ мо барқарории хатсайрро дар самти Душанбе Бишкек оғоз мебахшем. ин хатсайри ҳавоӣ метавонад мардуми ду кишварро, мардуми кишвари Тоҷикистони азизамонро ва мардуми ҷумҳурии Қирғизистонро бо ҳам наздик кунад ва барои рушд ёфтани имконот, барои рушд кардани иқтисоди ду кишвар, гардиши мардум дар ду самт шароитҳои фароҳам пеш хоҳам овард. барқарории робитаи ҳавоӣ байни шаҳри Душанбе ва Бишкек тасмими муҳим дар таҳкими муносибатҳои дӯстона, инчунин робитаҳои иқтисодӣ ва фарҳангӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон мебошад ва ҳамзамон ба муаррифӣ ва имкониятҳои сайёҳии кишварҳо мусоидат хоҳад кард. аввалин парвоз дар масири Душанбе Бишкек Душанбе санаи 14 марти соли 2025 бо иштироки 113 нафар амалӣ гардид. вақти парвоз аз Душанбе соати 9 субҳ, аз Бишкек соати 13:30 ба вақти маҳаллӣ муқаррар шудааст. давомнокии парвоз аз Душанбе ба самти Бишкек 1 соату 30 дақиқа, аз самти баргашт 1 соату 20 дақиқаро ташкил медиҳад. интизор меравад ки дар ояндаи наздик ширкат парвозҳоро дар хатсайри Душанбе Бишкек Душанбе то 2 парвоз дар як ҳафта афзоиш дода рӯзҳои чоршанбе ва якшанбе анҷом диҳад. парвозҳо тариқи ҳавопаймоҳои Boeing 737-800 ва Boeing 737-900 сурат мегиранд. ҳавопаймои нахустинро дар фурудгоҳ намояндагони мақомоти давлатии Қирғизистон, сафорати Тоҷикистон дар Бишкек, масъулони ширкатҳои ҳавопаймоӣ, намояндагони доираҳои тиҷоратӣ ва фарҳангӣ, инчунин рӯзноманигорон бо самимият пазироӣ карданд. аллакай мо дар фурудгоҳи байналмилалии манаси шаҳри Бишкек фуруд омадем. худ қазоват кардем ки мардум дар як рӯҳияи тоза ва болида ҳастанд. маҳз ин пазирои гарму самимӣ аз рафоқату дӯстии ду ҳамсоя кишвар дарак медиҳад. дар фурудгоҳи байналмилалии манаси шаҳри Бишкек нахустин парвози хатсайри барқароршудаи Душанбе Бишкек Душанбе дар фазои дӯстӣ бо чорабинии фарҳангӣ истиқбол карда шуд. дар ҳақиқат фазои дӯстиву фарҳангӣ дар ин ҷо ҳувайдост. маҳз мардуми ҷумҳурии Қирғизистон, сокинон ва он меҳмононе ки аз ҷумҳурии Тоҷикистон дар хатсайри барқароршуда ки бори аввал санаи 14 март парвоз кард, бо як шукӯҳу шаомати хоса бо фарҳанги хоси мардуми қирғиз пешвоз гирифтанд. дар доираи ин чорабинӣ нишасти матбуотӣ низ баргузор гардид ки дар он имкониятҳои нави ҳамкорӣ дар бахшҳои авиатсия, савдо ва сайёҳӣ мавриди баррасӣ қарор гирифтанд. Сегодня я вижу исторический момент, что прилетает и улетает самолет с Душанбе. Это вообще просто отлично, потому что я тоже очень хочу съездить в Таджикистан. Это была моя такая давняя мечта, потому что у меня прапрабабушка таджичка. У меня очень много, есть ветка такая отдельная. Отдельная ветка узбекская, отдельная ветка таджикская. Я бы хотела очень съездить на историческую родину моей прабабушки и познакомиться очень со многими вашими мастерами.
намояндагони ҳарду кишвар дар суханронии худ таъкид карданд ки дубора фаъол шудани хатсайри ҳавоии душанбе бишкек бо ташаббуси сарони кишварҳои дӯсту ҳамсоя муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муҳтарам садир жапаров на танҳо робитаҳои нақлиётиро беҳтар мекунад, балки ба таҳкими ҳамкориҳои иқтисодӣ, тиҷоратӣ, сайёҳӣ ва фарҳангӣ Тоҷикистон ва Қирғизистон мусоидат мекунад. ҳоло хатсайри душанбе бишкек душанбе бо реҷаи муайян анҷом мешавад ва мусофирон метавонанд барои сафар билетҳо аз нуқтаҳои фурӯш дастрас намоянд. муҳаммад иқболи абдулмаҷид, рустами пирмуҳаммад, махсус барои барномаи иттилоотии хабар.